фурӯшӣ дар наздики бозор Нихи ва намон раҳе ки дидесен та бозор Нихи мешавад. Мана ин территория ки дидесен дар пушти ҳамин биноҳо садика ва дар наздики ҳамин биное ки васат хонае ки ҳаст мактаби 12 бозор Нихи ва садик ҳастад. дӯстони азиз, ҳозир мо мегзарем ва ба дохили ҳамон хона мешавем ва беруни хона калидор, яъне пеша хона дар омадан ҳамаша мебинем ки мақсад хона евроремонт ҳама қоидаиш аст. падел чип қати дуромада мешавад. лифт дорад то 9 этажа, бино 9 этажа, хона дар 1 этаж қарор дорад. Мана лифтиш 24 соат кор мекунад. падез чӣ хеле ки гуфтем, дар ин падез чип қатия ва код ҳам дорад. Мана ин хонае ки мо медонем ҳозир мебинем поли евроремонт кардаги люкс, ягон камбудӣ надорад. танҳо як люстр ҳаминҷа ба наздикӣ мезанад. мана ин ҳамом, мана ин калидоре ки дидесен дӯстони азиз, тёпли пол задагие хонаи ду дар хонаи иборат буда 55 метри квадратӣ аст. мана ин ҷатхонаш, мана ин хонаи спални дӯстони азиз, мана ин хонаи тёпли пол дора автоматикаш, освещение лампочко ҳамаша задагӣ андосон, ягон камбудӣ надора хона. мана ин хонаи дигариш, мана тёпли пол автоматаш, мана инҷа люстр задагия. мана инҷаш кухняи дӯстони азиз, кухни гарнитурам ба ҳамаи имрӯза пагадарам меёранд, кухни гарнитурам мечаспонанд, чизе ки ҳамин хона дар полиси ҳаст, мақсад кухни гарнитур чизе ки бошад мезананд, мечаспонанд. мана инҷаш балкони хурдакак, хона гуфтем ай кухни балкон то ҳама ду дар хонаеш ҳаст, 55 метри квадратия ва нархиш бошад дӯстони азиз 315 000 сомонӣ. кухни гарнитур ҳамаша гуфтем меёранд, мечаспонанд, қатъи ҳамаи люстр, мақсад кухнишам ҳозир як бор гап бинем дӯстони азиз, кухнишам тёпли пол дорад, мана автомати тёпли полаш. хулоси гап, поли хона евроремонт люкс кардаги ягон камбудӣ надорад. нархша 315 000 сомон гуфтем, марҳамат занг занед, ай идам бо савдо мешавад. агар ки лозим бошад ай пеш дидан хонара, марҳамат бо меем ай наздики хонара дар шумо нишон медиҳам. мана берун бибурем, нигоҳ кунем болора чӣ хел падеза чӣ хел задагиан, люстрои нағз задагиан, лифтиш 24 соат кор мекунад. ва хулоси гап, хона боз падез камера дорад. хулоси гап, хона ягон камбудӣ надорад. чӣ хеле ки дар шумо агар маъқул бошад ай наздик дидан хонара, марҳамат занг занед, меем бо ай наздиктар хонара нишон медиҳем. инан дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ, чӣ хеле ки ҳозир дидем ҳамин хонара гуфтем 24 соат лифтиш кор мекунад. мана ин парада ҳозир дидем ҳамин хонара, бо дар ин рӯпарӯшам як хонаи фурӯши дигарам буда. мана инам аз ду дар хонаи иборат буда, ҳамаи люстр, освещениёш ҳамаш кор мекунад. мана ин ҳамоми калон дорад. мана ишам кухни гарнитур, инеш кухняи бародарони азиз,
ба наздикӣ меоранд, кухни гарнитуршон мечаспонанд. Манаи ҳоҷатхонаш. Манаи хонае ки ҳозир дар омадем дидем, дӯстони азиз, ин хона хонаи спални ва ин бараке дидем, дӯстони азиз, дар инҷа мисол хонаи детски метавонем бикунем ёки дигар масалан шкаф мемонем, кати масалан дивани дуғспални мемонем, чизе ки ба шумо лозим бошад, мақсад инҷаша монда метавонем. ин хона тёпли пол надора ва калидораш, дӯстони азиз, калидоре ки дидестем тёпли пол дора. Ман инҷа симош баровардагам ва меорам автоматикша мечаспонам. Мана дӯстони азиз, инаш бошад хонаи зал. Мана люстр задагия. ин хона дӯстони азиз тёпли пол дора, мана автоматики тёпли полаш. Хонаи 65 метри квадратӣ бора буда, нархаш 340 000 сомонӣ. Занг занг бо савдо мешавад. Манаи балконаш. номере ки дар рӯи экран видестем, дар ҳамин номеро ҳатман занг занг, бо меем хонара айназдик ба шумо шинос мекунем, нишон медиҳем ва боз нархи савдошам мегем. айда дар хона бора буда 65 метри квадратӣ. Чиқа гуфтем, калидори падез, люстр задагӣ, ҳама освещенияш ҳаст, камера записӣ кардаги 24 соат ҳаст, лифташ то 9 этажа 24 соат кор мекунад. Мақсад хона ранги евродомовския, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, бо дар ҳамин подвали ҳамин дом насоси итальянский задагиан, мақсад то 9 этажа об меравад, ягон камбудӣ надорад. Масъала обаш ягон чи фикр накунед, то 9 этажа бе ягон камбудӣ об меравад.